моҳигар нафареро бо киштӣ аз дарьё мегузаронд. он нафар моҳигарро сару сема мекард. ба кор дер монда истоданд. ҳангоми гузаштан мебинад он ду чӯбаке ки киштиро ҳаракат медоронд, дар якеш навишта буд ибодат кун ва дигаре меҳнат. аз ӯ пурсид чаро ин гуна навишта шудааст? моҳигар гуфт барои аз хотирам набаромадан. маълум ки меҳнат кардан дар кор, лекин ибодат барои чӣ? вақтро беҳуда сарфа кардан. ва моҳигар ба сӯи ӯ нигоҳ карда чӯбаке ки ибодат навишта буд ба об мепартояд. бо як чӯбаки дасташ буда киштиро меронад ва киштӣ дар ҷои худ тоб мехӯрд, давр мезад, ба ҷое намерафт. мебинӣ, бе ибодат киштӣ роҳ намегардад. барои зиндагиро пеш бурдан ҳам ибодат кардан лозим аст, ҳам меҳнат. вагарна худ шоҳид шудӣ.